корҳои ободонию созандагӣ дар маркази ноҳияи рӯшон авҷи тоза пайдо карда дар замони соҳибистиқлолӣ симои маркази ноҳия комилан дигаргун гардид. Бо дастгирии пайвастаи ҳукумати мамлакат роҳҳои маркази ноҳия навсозӣ ва чароғон гардиданд ки ба ноҳияи рӯшон ҳусни дигар зам кард. Зимни сафари кории раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов ва котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмудзода Насролло Раҳматҷон аз макони сохтмони нишон ва парчами давлатӣ дар даромадгоҳи ноҳияи рӯшон шинос гардиданд. Маконе ки барои сохтмони иншооти ҷашнӣ пешбинӣ гардидааст, дар шафати роҳи байналмилалӣ бунёд шуда, баъди мавриди истифода қарор гирифтанаш ба як гӯшаи зебою тамошобоби сокинони ноҳияи рӯшон табдил хоҳад ёфт. Дар доираи сазовор таҷлил кардани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ, корҳои бунёдӣ дар ҳама гӯшаю канори меҳани азизамон бо суръату сифати баланд идома дорад. Сохтмони бинои комиссарияти ҳарбии ноҳияи рӯшон ки аз бунлод оғоз гардида, раванди корҳо дар таҳкурсӣ идома дорад. Бинои ҳозиразамон аз таҳхона ва дуошёна иборат буда, корҳои созандагӣ аз 10 апрели соли ҷорӣ шурӯъ шуда ба зиммаи бинокорони батальёни сохтмонии 13003 вазорати мудофиа вогузор шудааст ки то моҳи июни соли 2020 бояд мавриди истифода қарор гирад. Айни ҳол дар шикасту рехти бино 30 сарбоз ва бинокорони чирадаст бо истифода аз масолиҳи хушсифати маҳаллӣ корҳои сохтмониро вусъат мебахшанд. тибқи лоиҳа барои бинои комиссарияти ҳарбии ноҳияи рӯшон 1 миллиону 500 ҳазор сомонӣ пешбинӣ гардида, корҳо тибқи лоиҳа идома доранд. иншооти сохташаванда дорои 25 утоқи корӣ, маҷлисгоҳ ва дигар шароити лозимаро дар пай дорад. Бинокорон ҳамвора талош доранд ки иншооти ҷашниро дар муҳлати пешбинишуда ҷавобгӯ ба талаботи замон ба истифода диҳанд. Сохтмони бинои маъмурӣ бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи рӯшон низ аз таҳкурсӣ идома пайдо кард. Корҳои сохтмонӣ дар ошёнаи дуюми бино ҷараён дошта, то ба ҳолати 1 январи соли ҷорӣ 230 ҳазор сомонӣ маблағҳо аз худ карда шуд. масъулияти сохтмони иншоот ба уҳдаи 8 нафар коргарони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди шимол 12 ноҳияи рӯшон аст. бинои маъмурӣ бахши ҳифзи муҳити зист аз 8 ҳуҷраи корӣ иборат буда, анҷоми корҳои бунёдӣ дар соли 2021 ба нақша гирифта шуда, дар рӯзҳои ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор мегирад. дар радифи биноҳои ҷашнӣ сохтмони бинои шӯъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи рӯшон низ аз таҳкурсӣ шурӯъ гардида, меъморон дар пойдевори иншоот саргарми бетонхобонӣ мебошанд. иморат аз таҳхона ва дуошёна иборат буда, корҳои сохтмонӣ аз моҳи апрел инҷониб оғоз шуда, яке аз иншооти ҷашнӣ дар соли ҷорӣ ба ҳисоб рафта, тибқи лоиҳа то моҳи август сохтмонаш ба итмом расонида мешавад. имрӯз 10 нафар коргарони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сохтмони асосии рақами 5 ноҳияи рӯшон корҳои созандагиро идома медиҳанд. дар сурати таъмин шудани бинокорон бо масолиҳи сохтмонии хушсифат умед аст ки бинои шӯъбаи сабти асноди шаҳрвандии ноҳияи рӯшон ҷавобгӯ ба талаботи замон ба анҷом расад. дар ноҳияи рӯшон ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ 142 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки дар соли равон бояд 9 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирад. яке аз калонтарин иншооти ҷашнии ноҳияи рӯшон ин сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 маркази ноҳия барои 640 хонанда дар як баст ба шумор меравад. корҳои сохтмонӣ дар муассисаи таълимӣ аз соли 2018 оғоз шуда, шикасту рехти иншоот ба зиммаи меъморони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди амирҳамзаи ноҳияи шуғнон вогузор аст. айни ҳол корҳои хишчинӣ дар биноҳои муассиса ҷараён дошта, 40 коргар дар корҳои сохтмонӣ саргарм мебошанд. то ба имрӯз 60% корҳои созандагӣ дар синфхонаҳои таълимӣ ба анҷом расида, корҳои андовагарӣ низ анҷом ёфта, корҳо дар толори варзишӣ, маҷлисгоҳ бо маром пеш мераванд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 маркази ноҳияи рӯшон дорои 30 синфхонаи таълимӣ барои фанҳои дақиқ аз ҷумла физика, кимиё, риёзӣ ва синфхонаҳои технологияи информатсионӣ, ҳунаромӯзӣ дар пай дошта, бо нафтарин таҷҳизоти ҳозиразамони хониш таъмин хоҳад гардид. паймонкори иншоот дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, тибқи лоиҳа барои бунёди муассисаи замонавӣ беш аз 16 миллион сомонӣ ҷудо шудааст. иттилоъ дода шуд ки муассиса дорои китобхонаи электронӣ ва ошхонаю дигар биноҳои ёрирасон буда, бо низоми ягонаи гармидиҳии мустақил низ муҷаҳҳаз гардида, бо низоми гармидиҳии мустақил тавассути ангишсанг биноро гармнигоҳ медоранд. зимни шиносоӣ аз раванди корҳои сохтмонӣ, масъулин баҳри вусъат додани корҳои сохтмонӣ ва сари вақт ҷудо кардани маблағ чорандешӣ менамоянд. зеро беш аз 500 хонандаи маркази ноҳияи рӯшон мунтазири ифтитоҳи чунин бинои таълимӣ мебошанд ки баъди мавриди истифода қарор доданаш дар бинои зебою замонавӣ таҳсил намоянд. бинои дуошёнаи филиали бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк дар
дар ноҳияи Рӯшон яке аз иншооти ҷашнӣ дониста шуда, айни ҳол корҳои васлу насби мебел ва курсӣ ва ҷевонҳо дар ҳуҷраҳои корӣ идома дорад. Бинои мазкур дар як муддати кӯтоҳ қомат афрохта бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расид. Дар шафати бинои филиали Амонатбонк ду бинои сеошёнаи шоми Бадахшон, маркази савдо ва меҳмонхона аз ҷониби соҳибкорони созанда дар арафаи ҷараён буда, дар остонаи ҷашни истиқлолияти давлатӣ ба истифода дода мешаванд. Дар ноҳияи Рӯшон аз ҷониби агентии захираҳои моддии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бинои логистикӣ, нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ва гази моеъ ва 4 амбори калонҳаҷми захираи масолиҳи сохтмонӣ ва маводи ғизоии сохтмонашон дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. Иншоот дар майдони 3 гектар замини бекорхобида доман густурда 12 сохтмончӣ бо истифода аз 5 техникаи соҳавии корҳои тахту ҳамворкуниро дар дохили биноҳо вусъат мебахшанд. Иншооти ҷашнӣ дорои як бинои дуошёнаи корӣ ва меҳмонхона барои 10 ҷойи хоб сохта шуда, корҳои сохтмонӣ аз соли 2016 инҷониб марҳила ба марҳила пеш мераванд. Баъди мавриди истифода қарор гирифтани амборхонаи агентии захираҳои моддӣ дар ноҳияи Рӯшон имкон медиҳад, ки дар амборхонаҳо миқдори зиёди маводи озуқа ва сӯхту сӯз захира шуда, нафарони зиёд низ соҳиби ҷойи кори доимӣ хоҳанд шуд. Дар радифи иншооти мухталифи ҷашнӣ мавриди истифода қарор гирифтани хатти оби полизӣ ба истилоҳи дукер бо дарозии 7 километр бо харҷи беш аз 4 миллион сомонӣ аз ҷониби шарикони рушд сохтмонаш имрӯзҳо идома дорад, ки яке аз тӯҳфаҳои арзишманди давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои сокинони деҳаи баррӯшони ноҳияи Рӯшон хоҳад буд. Зеро солҳои дароз бошандагони ин рӯстони ноҳия аз камчинии оби полизӣ ранҷ мебаранд. Мавриди истифода қарор гирифтани иншооти муҳим, ки тавассути қобури пластикии ҳаҷмаш калон татбиқ мешавад, заминҳои ташналаби ноҳияи Рӯшон шодоб шуда, мушкилоти норасоии оби полизӣ аз миён бардошта хоҳад шуд.